салом алейкум духтаро, рӯзи ҳаматон бахайр бошад. Иншаллоҳ ки ҳама каса хуб ҳастен. ҳозир камтарак салати баклажон фурдак маам хеле тайёр кардистам. наҷа баклажонҳоро яъне хеле кубик кубик майда кардам. дарозак майда накардам, кубик кардам. На картошкаро ҳам хеле кубик кардам. ҳозир иҷада касулкама мондам, равғана мерезим, гарм ки шуд, иёро жарид мекунам, мегирам. хай бо дальше нишонтон метавам чӣ кор мекунам. салати баклажони осон тайёр кардистам. ина картошкаро андохтам, сирх шавад. баъд баклажонро меандозам. Дар баклажон камтарак орд я ҷӯя кардам. мегӯям хрустияш мешава орд вақти я ҷӯя кунем. ҳозир мебинем. ина духтаро, салати маям тайёр шуда. Баклажон, картошка, укроп, помидор, чеснок андохтам. Бодиринг надоштам ки баандозам, шаyd ани бо ба маззатар мешуда. ина иҷода бо коктейл кардам ба клубнику шафтолу. зиракно мешинем, ужунча мекунем катикудако. духтаро, як чой ба мазза тайёр кардам. Ба лайму, лимон, шакар, чои пакетаки тез қатӣ. ҳозир акро завтрак мекунем. мо чой ба мазза тайёр кардам. духтаро, имрӯз аз Тоҷикистон хонаи мо меҳмон мебиёянд, хиср меояд. ҳозир барои амора камтарак гӯштбирон меандозам. ҷода гӯштора баровардам, ай маразеник саҳар кати ов шуда гирифтам, майда кардам. ина дегма мондам. ҳозир ака мегирам гӯштбирона овқата сар мекунам. 2 соат ё 3 соат баъд мерасам ва ёрам, то вақте овқати маам тайёр мешавад. духтаро, марам гӯштбиронро сар кардам. гӯшташо андохтам. даҷа помидору пиёз гирифтам, шаварм бардошт меорам. ҷода меваҳоро сумешку мегирам. барои дастархон. ина ҳар намуд мева овардам. барои дастархон гуфта хушо шавад. чӣ мева ёфтам сайҷана магазин. ина меваҳоро шуштам. даҷа мондам. дананамон камтарак сиёҳ шуда. ина ки дарунаш свеж зед, ёрунаш чӣ хеле ки тез сиёҳ мешавад. ҳар намуд мевагӣ ҳаст. гӯштбиронаҳо мекиша андохтем. пиёз, баргоски, помидор, мурч. ки тайёр шудистай. дохоста бошам, гӯштбирони ба мазза меша. خیلی دخترانم خیلی دسترخوانی عادی یک تایید کردیم.
гӯштбирон тайёр шудагиай шта дурем акнора хеле салатак тайёр кардам пиёзу укропкати. Духтарои на гӯштбирони маям тайёр шуд. Ма бардоштум тарелкода. Я чанд қабл пеш меҳмономон омада буданд. Камтар дам нафасшон наҳод кадану баъд гуфтум биё авқот бардорам ака бихӯрем ки айрак омадагиен гишнаен авқот бардоштум. Духтаро насавотиҳои мо аз Тоҷикистон хусрум овардагмона. Моро ростӣ пурсиданд ки чӣ биёремтон, чӣ дар корай. Мо ягон чӣ нахостем, фақат гуфтем ки колбасаву сосиска биёрен. Ростӣ дар инҷа дилмон намекашад колбасаҳои сосискаҳои инҷа бихарем. Барои ҳамин аз Тоҷикистон фақат заказ мекунем, кадоме ки биёяд меёрамон. Ина инҷа да як палка колбасаи копчёнӣ оварданмон, яктаи дига вайронӣ овардан, дутаи дига бошад сосиска, пачкаи сосиска овардан. Ами аппетито беҳад махкулай мона, фақат ай ҳамин мегем биёрен. Мо ҳаминҷа фақат колбасаҳо сосискаҳо мебинем, намехарем. Фақат мегем ай Тоҷикистон роймон кунем, мекунанд кадоме ки мебиёяд Тоҷикистон, ай Тоҷикистон расияд баъд меёрамона. Баъдам хеле писта овардианд мона, не хеле қандакҳои камина чия барои кӯдакҳо овардианд, шоколатакай. Баъд барои кӯдакҳоро чӣ гирем гуфта шавҳарам нем хеле футболка ӯ шортики Барселона заказ карда ки ам хеле биёред. Овардиан камтар калонанд. Хай як сол баъд ё 2 сол баъд мешавашона размера шояд нафаҳмидиан, размери калон гирифтиан. Баъд мадайна хеле набори стаканҳо рой кардан. Ҳамин стаканҳо махкулум шуданд ки бинед чӣ хел хушрӯча. Вай коробкааш кандай чӣ кор карда ки дар коробкаи об хеле упаковка кардиан, рой кардиан ки ягон чӣ нашава. Беҳад хушрӯ махкулум шудак. Ростӣ ман ёя нагуфтам ки рой кунед. Хушон кардиан, ай пеш хушон барем гуфта ягон чӣ. Баъд овардан монами беҳад хурсанд шудем. Дар инҷа бошад духтаро барои бегаҳа авқоти бегоҳи рӯзӣ тайёр кардастам. Камтарак хостум ки соус тайёр кунам. Соуси напару. Дар инҷа гӯшти мурға майда кардам, картошка гирифтум, баргалски гирифтум, помидор, пиёз. Сир ҳамаи меоям майда мекунам. На духтаро бинед дар дег нами ҳамаша майда мекунам андозуму. Бинед хеле дурозак майда мекунам. Картошкаоша чизе ки мехоҳед добавид кунед. Камтарак сояви соус ба андоза нақа ба мазза мебиёяд ки. Баъд айболош камтараки дигар об меандозум. Баъд якҷояшон мекунам. Намихел ҳамаша якҷоя мекунем. Даҳанаки ҳамин дега якта пакет мепӯчонем. Баъд болошта маҳкам мекунем. Дар олови пастак хӯроки мо тайёр мешавад. Хӯроки осон, тезтайёр. Намихели соуси ғафс яке хушрӯ омадак. Ба маззаак омадагиай. Духтаро тайёр кунем, пушаймон намешавед. Ба ҳамаи шумо хайр то влогҳои оянда.